ман билохир ба ҷое расидам ки ёдам рафтааст ки хеле вақт шуд ба ёди касе намеоям. ҳамеша худро бо каломоти нофаҳуме мисли ин низ бигзарад ором мекунам. шояд рӯзе мерасад ки бо ин низ бигзарад, ман низ бигзарам. аммо чӣ ҳарфҳоест ки ногуфта мемонаду чӣ дардҳоест ки талхиаш то абад хоҳанд монд. медонӣ, ҳоли ман мисли он мемонад ки шаҳреро кулли мардумаш тарк кардаву ба ҷои дигаре паноҳ бурдаанд. хиёбони холие ки аз он бӯи дард меояд. ғамангезтарин ҳолатест ки таркшудатарин одами даҳр бошед. одами хуби қиссаҳои ман, дилам барои садоят ҳам танг шудааст. ҳамон лаҳзаҳое ки ман номатро мегирифтаму ту ҷавобам медодӣ. гоҳе вақтҳо чизе барои гуфтан надориву танҳо ба хотири шунидани овозаш садояш мекунӣ, то ки буданашро ҳис кунӣ. медонистӣ, ту бе ман танҳо маро кам дорӣ, вале ман бе ту кулли ҷаҳонам холист. як суол: чаро ҳанӯз ҳам дӯстам дорам?